Бори аввал нест, ки бо шумо суҳбат мекунем дар мавзӯи муҳоҷират ва муҳоҷирони кории Тоҷикистон. Ва мо мехостем сараввал мавзӯи суҳбатмонро аз ин қазияҳои охире, ки бозори Москва, мехостем суҳбат кунем. Ва ин оғозаш, ки маълум аст, ки аз имрӯз бисёр хабарҳо, овозаҳо паҳн шудааст дар байни муҳоҷирон ва воқеан мардумро ба як таҳлука андохтааст, ки баъд аз ҳамин қазияҳои бозори Москва Каромат Шарипович тасмим доранд, ки мақомоти ҳуқуқии Русия шуморо аз шаҳрвандии Русия ихроҷ кунад. То куҷо ин ҳақиқат дорад, ин ҳодисаҳо, ин овозаҳо, ба истилоҳ гӯем? Аввалан, салому алейкум тамоми шунавандагон, бинандагон, рӯзноманигорон, муҳоҷирони меҳнатӣ. Каромат Шариф фахр аз шаҳрвандӣ на Тоҷикистон дораду, на аз Русия, на аз дигар давлат. Фахр аз миллати худ, тоҷик будан фахр мекунад. Он чизе, ки онҳо мехоҳанд гирифтан ва зиддият ба Каромат Шариф, ин як тарс аст. Мо аз дасти тоҷик кушта шудагем, моро касе накушт. Ҳатто ҷанги гражданӣ мегӯям, байни бародаркушӣ, ҳатто ҳамон ҷанг агар аз назар бароред, ин ҷангам тоҷикро касе накушт, тоҷикро худи тоҷик кушт. Инам на балки аз доштани шаҳрвандӣ метавонист сари оилаи худро набурад. Ин беақлӣ аст, ин пастравӣ аст. Муҳоҷирати меҳнатӣ ин як ВВП Тоҷикистон, ин бюджети Тоҷикистон. Муҳоҷирати меҳнатӣ ин як оила бояд сарвар дошта бошад. Ҳаст роҳбари давлат, бо роҳҳои интихоботӣ ҳаст, дар асл ҳаст. Ҳамина дар амал хостанд, ки ҳамин муҳоҷиратам аз ҳамин роҳбари давлат талаб дорад. Манам ҳамин як нохуни ҳамон миллатам, но ки ман муҳоҷирам. Ин чӣ азоб аст, ин чӣ бадӣ аст? Ин роҳи вазнини бадбахтӣ, ки дар сари муҳоҷир омадед, пеши ин бадбахтиро мегиред. Онҳо натонистанд расондан ва муҳоҷир омаду: «Каромат Шарипов, шумо шаҳрванди рус ҳастед, шумо дар қушунҳои ҳарбии давлати Шӯравию дар давлати Русия хизмати ҳарбӣ кардед, шумо дар байни 17 соли ҳаёт гуфтед, ки ман тоҷикам, шумо барои тоҷик рӯзномаи «Овози тоҷикистониҳо» баровардед, шумо барои тоҷик ҷамъияти умумирусивӣ баровардед, аз номи тоҷик дар суду, дар прокуратуру, додстонҳои дигари Русия мубориза бурдед, аз нашу раша моро, аз Ҷамшоду Равшан шармандаи тамоми дунё гаштем, мо берун сохтед ва дидед, ки имрӯз ки ғуломӣ ба сари тоҷик пурра аз тарафи шумо ҳаст. Дар будани ман ин аз тарафи халқ аст. Ҳамин ғуломӣ каму беш мондааст дар нуқтаҳое, ки ҳастанд тоҷикони мо. Ва мубориза даст ба ин бурдеду хостед фаҳмонед. Чӣ шуд? Норозигии ҳукумати Русия буд, норозигии ҳукумати Тоҷикистон буд. Ва ман савол мебад, ман ҷавоб диҳам: ҳеҷ вақт ҳукумати Русия ба ман хиёнат кардагӣ нест, ҳеҷ вақт ҳукумати Шӯравиам ба ман хиёнат кардагӣ нест. Дар ҳақиқат, зери таъсир ё ки зери гирифтани паспорти русӣ, ҳуҷҷати русӣ, ман бо русҳо суҳбат кардам. Ин замони коррупсия, ин замони дуздории пул. Овардам, ба линча пула мондам, паспортша гуфт: «Тамом, гиред, мо рус ҳастем, қонун аст». То президент гуфт мерасад Путин, ба солҳо мегузарад, мумкин мо ба нафақа равем, мумкин мо мурем. Шумо мубориза бурдан гиред бо судои давлати Русия. Кӣ кард инро? Русо мегӯянд, это наши соотечественники. Валиам гуфт, инам ҳамшаҳрию ҳамзабону будани онҳо буданд. Ҳатто номҳои онҳоро гирифтанд, ки яке онҳо Ҳоҷи Заман Абдуразоқов, дигари Баён Олимов по кличке Шакал, сеюми Муҳиддини Маҳмуд аз Сагдинский область, чоруми Сулаймонов худи Баҳодур, панҷуми Дениси Нигматов номдалер. Чаро имрӯз писарбачае, ки асос дар гирди худ ҷамъ намуданд? Ино аз вилояти Суғд шуданд. Барои фурӯхтани миллати тоҷикро пас дода бурданд. Як далел мебарам шумо. Аз бузургии давлати Шӯравӣ яҳуд худро рус мегуфт. Имрӯз аз бузургии роҳбари давлати Тоҷикистон Эмомалӣ Шариф Раҳмонов тамоме ки миллат аз миллаташ дур қавмияти дигар дорад, барои сари вазифа баромадан худро тоҷик ном карданд. Дилашон аз тоҷик дур аст. Яъне ин дасткардаи худи бачаҳои тоҷик буданд? Ино рӯзи аввал нест, соатҳои нест аст. Ин солҳои тӯлонӣ аз соли 2014 вақте ки мубориза сар шуд, ки миллати тоҷикро оварда аз тирпаронакҳо паронданд, аз тапончаҳо дар дохили Садовод. Дар он ҷо буданд 6-7 нафар бародарон ҷонуфо аз Оли Совет бо ном Ҳоҷи Давлат, Ҳоҷи Амриддин. Ино бародарон буданд. Дигаре буд Ҳоҷи Ислом аз ноҳияи Ёвон, Мирзоев. Панҷиме буд домоди оно Суҳроб. Ино соҳибои бозор буданд. Ман барои бозор ягон ҷо нарафтам. Ба ман мулки бозор лозим нест. Вақте ки тоҷик садо мебарорад, ман фикр мекунам, ки садои Рустаму Суҳроби навиштаи худи Фирдавсӣ аст, достон. Вақте ман наздик ба ҳамон гурӯҳи тоҷикҳо мешавам, ҳазорон ҳазорон дар гирди ман, дар он ҳолат ягон корманди пулиси Русия нест. Ҳатто як сержанти пулиси Русия меояд, дар рӯи ҳақиқат будани тоҷик ба пас назар намо, ҳамин 2000 пароканда шуд, бурафт, танҳо мемонад. Ин рӯзо буданд, шиданд, рафтанд бригадиро, ҳоҷиҳое ки буданд аз Садовод рафтанд. Ман дар Садовод кор мекунам? Намекунам. Дигар нафар омад, кард, тавонист. Шуд ин қадар. Дигараш монд. Писар бачаҳо гира кардам, нола кардам. Занозанӣ шуд дар рӯзи 20. Ҳатто суҳбати ман бо сафир доштам, ман хабар надоштам ҳатто. Хабаре доштам, ки хабари пурра аз сафир фаҳмидам. Аз корманди сафорат ба сафир ман занг задагиам, сафир ба ман занг задагӣ нест. Ман гуфтам, ки ҳамин ҳодисае ки рӯзи 20 дар бозор мешидаст назди ҳамда, чӣ бояд кард? Гуфт, ки Каромат Шарипов қадам намод. Онҳо барои шумо кардагианд. Онҳо хостанд ин, онҳо киёра медонистанд, ки ном намегирифт. Ин партияи халқии демократӣ буд бо ном Саидбек, ки солҳои тӯлонӣ дар Черкизон буд. Роҳбари ячейкаи партияи халқӣ дар дохили бозор. Ин ки буд, ин Ҳоҷи Самад буд, ин Баён буд, Айнигӣ, ин Муҳиддин буд, Маҳмудов, бывший сотрудник миграционной службы Таджикистана, корманди хадамоти Тоҷикистон дар Москва буд. Ино омада, ино тайёрӣ диданд, ки агар Каромат Шарипов дар рӯзи 21-ум пай 20-ум наомад, ман нарафтам. Агар 21-ум ки соати 12:30 рӯз ба ман занг шуд, ки роҳбарияти бозор мехоҳад бо шумо дар будани кормандони давлатӣ Тоҷикистон суҳбат кунад, ҳалли масъаларо ёбад. Ман боварӣ доштам, ки вақте ки омадам, дидам ба чашми худ ҳам намояндаи МВД, ҳам намояндаи бехатарии Тоҷикистон, ҳам намояндаи сафорат, инчунин пресс-службаи сафорат ва намояндаи хадамот, гуфтан хадамот, дар як сари миз нишаста нон мехӯрдем соати 2 рӯз. Баъд аз хӯрдани хӯрок ман ба пас ино кардам, ино пароканда шуда рафтани худ танҳо мондам. Куҷо шудам? Дар дил буд огоҳӣ, ки мабодо онҳо гуфтанд, ки бо яҳудо, бо дигаре, ки мо ҳамин, ки бо бекоркунои бехатарии Русия, ки пулисе ки дохилӣ мегем, мо ина овардем. Аз ҳамин дарвозаи бозор 300 метр аст, ҳаминам тааллуқ дорад ба бозор. Хеста рафтан, баъд аз 1.5 соат оператсияи захват Каромат сар шуд. Кани мардии мо, кани номуси миллии мо, тоҷикро задед, куштед, баровардед, накуштед, ки зинда монд. Оқибат Наврӯз буд номаш. Куҷо шуд Наврӯз? Мошини мо рӯзи 21-ум гирифтан, ҳама тарафа дида баровардан. Он чизе ки дуруст ба қонун дуруст нест. Бадтар овардан. Ҷонишини Додистон мактубе гуфт, ки марҳамат, Шарипов, имзо кунед, ки шумо яке аз ташкилкунандаҳо ҳастед. Агар ба коғаз ҳозир муаллима ба шумо диҳад, назар намоедтон чи аст? Шумо журналист ҳастед, шумо озода нагар. Ина ки кард нисбати Каромат Шарифов аз 8 миллион миллати тоҷик, тоҷикистонӣ? Чаро мубориза бо Каромат Шариф мебаранд? Ман на роҳбари партия ҳастам, на оппозитсияи беруни давлат ҳастам, но ки имрӯз ҳам ҳукумат, ҳам оппозитсия агар дар як ҷо шинанд, дар як паҳлӯи тарозу, ҳамаи оно тарозу ба боло меравад, ки дар паҳлӯи дигар ман истодагиам бо миллати тоҷик. Ин аз вазни Каромат шуд. Наврӯзро чӣ кор карданд? Баъдтар пинҳон кардану баъди вохӯрдан бурдан дар даруни сафорат. Рӯзи 26-уми октябр аз он ҷо омаду ман самолёт бурда савор кардам. Дар саҳнаҳои аввали якум ба дуюм савор кардан рафтам. Бародароне ин корро заказ карданд, нест кани номус, кани дигар ҳисси миллӣ. Вақте мо гап мезанем, аз тарафи ҳукумати Тоҷикистон мо нота партофтем. Дар расонаи хабаре ман хондам, ки гӯё нота партофтам. Агар нотаи мо, агар нотаи имрӯзаи Тоҷикистон ба он нотае, ки соли 2011 ба он чархболое, ки буданд маҳкам аз тарафи ҳукумов роҳи оҳан барои як писари худ шуда, ҳазорон ҳазорон тоҷикоро дар Русия маҳкам намуданд, магар дар пеши Худои таоло вай ҷавоб наметиҳад? Ҳамин нота ҳавай нота бошад? Магар нотаи дигар буд, ки Ҷамшоду Равшан кардан аз Тоҷикистон? Ҳамин нота ҳавай нота аст. Нотаро вақте русо муқобили америкоё, америко муқобили русо вобаста аз вазн дар давлати тафтишот мегзарад. Агар ки мо нота навиштем, давлати Тоҷикистон, меҳмонхонаи тоҷико дар Тверской ҳастад, Чанова, сафораи Тоҷикистон дар Гранатный переулок, доми 13 аст, мумкин набуд, ки ҳамин писарбачаро 7 квадрати метр тиян, ки дар ҳаминҷо то тамом шудани следствияно дар ҳаминҷо истад? Барои чӣ вая фиристодам? Чаро ба хомӯшӣ рафтам? Имрӯз оқибат омадам, гуфтам, ки чӣ кор мекунем? Рӯзи чоруми число паспорти Каромат Шариф гирифта шавад. Аз тамоми қонунияти имрӯзаи Русия ина бинед, як системаи ОПГ, организованный преступный группа, омадага ба сари ман. Ҳарчанд дар дохилии корхонаҳои давлатии Русия, Вазорати корҳои дохилиш гап равад, ин ҳар як суханони вақте онҳо бо телефон гап мезананд, онҳо бо роҳбарият гап намезананд. Дар рутбаи подполковники федератсияи хадамоти шаҳри Люберцы Фролов ин набуд, вай ин ташкилшаванда, ташкилкунандао. Ҳатто аввалин маротиба ки ба камера не, ба телефонҳо съёмка кунед, запись кунед, чӣ хел мо аз Каромат Шариф мегирем. Дар он ҷо набуд телевидения. Барои чӣ кардан ба телефон? Ина бурдан дар бозори Люблино, шахсоне, ки додан пула, бурдан нишон додан. Дидед, мо аз Каромат Шариф паспортша гирифтем. Бузургии Каромат Шариф ба шумо чун журналист, бузургии Каромат, ки дар яҳуд шишт бо тоҷиконе, ки буданд ташкилкунандаи ин ҳодиса, аз хуни тоҷик нон хӯрдану маҷбуру куштану рафтан. Бинед, чӣ шуд? Аввалан задимаш, беақл шуда мешавад. Дар больница хоб будем наврӯза тоҷика, баъдтар оварда савор кардем. Пас аз ин мошини Каромата кофтем. Пас аз ин панҷ бачаи бегуноҳро бурда маҳкам кардем. Пас аз ин хонаи Каромат Шариф даромадем рӯзи чорум. Баъдтар омада дар корҳои дохилӣ паспорти вай зада гирифтем. Ин бузургӣ нест аст барои ин шахсоне, ки душмани миллати тоҷик ҳастанд? Ин бузургии он ҳастанд. Каромат Шариф, бахшиш, мо гузарем паҳлӯи қазияи дигар. Яъне мо вақт мебинем ҳодисаҳои ҳамин гуна таҳқиру тавҳинҳо аз сӯи мақомоти полисии Русия воқеан бисёр ба чашм мехӯрад. Яъне ба зур шаҳрвандӣ аз мо мегиранд ва ҳол баҳонаҳои тарошида аз худшон дуруст мекунанд, ки дар қонуни асосии Русия агар нигоҳ кунем, ин ғайриқонунӣ маҳсуб мешавад. Шаҳрвандии Русияро танҳо бо имзои раиси ҷумҳур бояд, масалан, баррасӣ ҳал кунад. Аммо ин ҳодисаҳо бисёр шудааст ва мо мебинем, ки дар ин ҷо, чунон ки ҳозир ман мушоҳида кардам, ин ҷо як зани тоҷик омада буд ба шумо муроҷиат ва аз ин қазия дармондагон бисёр кам нестанд ва ҳамеша пеш мо меоянд, кӯмаки шумо ба онҳо мерасад. Хуб, мо ҳоло мехостем паҳлӯи дигари суҳбатмонро дар мавриди вазъи кунунии муҳоҷирон, ки дар пеш мо бозиҳои ҷаҳонии футбол дар Русия аст, аллакай рейдҳо шурӯъ шуданд дар шаҳр, навоҳии атрофи Москва. Бисёр вазъ воқеан нигаронкунанда аст. Чӣ назар доред, ба назари шумо хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар ин росто чӣ метавонад кӯмак кунад ва аслан аз назари шумо ҳамин вазифа ё ин статуси муҳоҷират, ҳамин хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон то чӣ ҳад воқеият дорад, чӣ гуна аст ҳамин? Он чизе ки дар Русия мегузарад, барои Тоҷикистон зарур аст, барои ки нонте хона обод кардан, тӯю тамошо, рақсу бозиҳо ин аз ҳисоби Русия аст. Ва ҳукумат вақте ки шаҳрванд дар муҳоҷират аст, ҳукумат мегӯяд, ин дар муҳоҷират аст. Вақте ки муҳоҷират маҳкам мешавад, бо чунин шаҳрванд, ҳукумат фикр мекунад, ин шаҳрванд дар куҷо аст? Дар қатори дигар лашкарҳо аст, дар ҷанг аст, дар кофтукоби нон барои падару модараш. Ин қисми мо, қисми Азия мегӯем, Восток. Рӯзое ки кӯтоҳ мондааст то гузарондани як маъракаи бузург барои Русияи футбола, чемпионати ҷаҳон, ва пеш аз ин конфедератсияшон гузашт. Ина мо аллакай дидем, ки радио, телевидении Тоҷикистон кам дар ин бора суҳбат мезанад, экспертои тоҷико кам. Аз ҳисоби роҳбарои диаспора пурра гафта мезанад, ҳатто экспертамарам сухан гуфта наметавонанд дар Душанбе. Сухан гуфтан ин он чизе ки шумо дидед, ҳавае кам мезанад, ки надидед, дар таги хона, дар таги курпа хоб будед. Мабодо шуморо телефон кардам, ки имрӯз раиси ҷумҳур дар Москва мешавад, бароятон ҳамчун раиси диаспора аз Оренбург, аз Владивосток, ва худаш ҳайрон мешавад, ки ба ин дараҷа мана ҳурмат мекардем. Ва тез мӯзаҳои падараша пушида мегӯяд, ки ман омадам. Аз онҳо на, балки ман миллат безор аст аз чунин роҳбарони диаспора. Гирифтани пеши ин кор, миллати мо пасттарин дар ҳолати имрӯза ҷо гирифтааст аз қисми муҳофизати ҳуқуқи худи инсонияш. Наметавонад садо барорад, марҳамат, бозори Люблино садош баста мешавад. Пинҳон нест, Каромат Шарипов ки аст. Каромат Шарипов дӯсти ҳамаи муҳоҷирон аст. Собиқ Шӯравиро бигиред, давлатҳои СНГ, имрӯз аз федератсия мегӯянд СНГ. Ин мана нанавиштам, нагуфтам, на аз марҳамат ҷинабшон аст. Мо она накардем пахш, нагузоштем байният, ки нисбати ҳамин писарбачаҳо зарба сар мешавад. Ям киргиз, молдаван, рус, дигар аст, ҳастанд, ин чизе ҳастанд. Ман мехостам, ки имрӯз бояд ҳукумати Тоҷикистон ташвиқоташа сар кунад. Аввалан, ки моҳи декабр наздик мешавад, баргардид. Роҳҳои дигар давлатҳо забон надонистан, роҳҳои дигар давлатҳо ба ғайр аз забон надонистан, чун вақте Россия шумо мебинед, ҷода авлодан якчанд авлодтон ҳаст ва хонаи вай ҷо мекунед, дар дигар ҷой инам аз байн меравад, маҷбуран онҳо онҷо раванд. Дигар ҳаст, русо мегӯянд, процентное соотношение вуҷуд дорад. Навобаста чӣ бозиҳо мегузарад, аз муҳоҷират ҳамеша бе ягон ҳуҷҷатан онҳо аз 450 то 500 ҳазор фарди тоҷик дар Русия мемонад. Онҳо 10 солҳо пеш омадагианд, онҳо ҳуҷҷатам надоранд, бисёри онҳо дар падару модари худа дигар нестанд. Ин занам омад, мо роҳӣ мекунем бо кӯдакҳо. Ин зан бо ду кӯдакаш омад аз Дальний Восток, ман роҳӣ мекунам, ман дигарро надорам, ҳатто рафта дар ҳамн поезд гусираш мекунем ба хотири ду фарзандаш, ду духтари зебоаш, ду духтари дугоника мегем. Статуси хадамоти муҳоҷират чӣ гуна аст? Вазифаи чаро ба онҷо муроҷиат? Мо надорем статуси муҳоҷират, статуси консулгарӣ. Это русо мегӯянд, что консульский отдел, что связано вопрос с миграционной представительством, это и есть сотрудники федеральной службы любого государства. Они выполняют миссию любого государства, Узбекистан, там, России, даже в Америке, да? У них только написано, что этот человек представляет интересы мигранта. Ман дирӯз пеш будам, дар будани погон мегем ба русӣ, фаҳми тоҷикои мо донанд, подполковники рус, корманди хадамот. Имрӯз будани шумо аз Каромат Шариф, ки ин миллата 5 сол пеш мо гуронданӣ будем ва касе садо намебаровард, ин аст будани шумо, ки имрӯз ин миллат мондааст. Ва ба манфиати ин миллат дигар миллатҳо собиқ дар давлати Шӯравии СНГ онҳо зинда монданд. Ина рус мекард? Ҳеҷ вақт намекард рус. Ина душмани Русия мекунад. Вақте ба ман гап мезанад, ки синни соли шумо калон шудааст, ҳукумати Русия, чаро шумо дар ин синни сол бояд истироҳат кунедтон? Мегуфтам, ки вақте миллат шуморо лидер мегӯяд, шумо вақти истироҳат надоред. Ҳатто 5 нафар шуморо лидер гап занад, шумо вақти истироҳат надоред. Магар ҷунбиши муҳоҷирон 5 нафар аст? Магар ҷунбиши имрӯзаи муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия, мумкин таҳти назорати ман, таҳти роҳбарии ман, ин 10 нафар аст? 10 020. Ман аз миллионҳо гап зада истодам. Ин миллион бо 5 миллион дигар дар Тоҷикистон хонда истодааст. Вақте ман сухан гап мезанам, ки бародарони хуб, чӣ бадӣ кардам ман ба ин миллат? Ёки чӣ бадӣ кард Владимир Путин нисбати миллати худ? Гӯ ки дар Донбасс русзабонҳоро аз тарафи дигарон бендоро кушта мешаванд. Мард гуфт суханаша, ин Путин буд. Чаро Каромат Шариф бигӯ ман русам, гӯ ки Каромат тоҷик аст? Мумкин ба монанди ки садҳо тоҷикое ки мегуфтанд, чаро миллати ман дар ин пардалҳое, ки дар ҳои ҷое ки умуман антисанитар намегӯем, бозорҳое ки зада мешавад, тоҷики ман нобуд мешавад? Барномаи оинаи нилгун шумо ташкил мекунед, бояд ман хомӯш истам. Магар ман кори вайрон кард? Ман нагуфтам дигаро. Ман агар медонистам, Тоҷикистони ман 90%-аш тоҷик аст, ман ина намебардоштам. Ман дар сафи ками тоҷика омада, ҳисоби ман на камтар, на зиёдтар аз 28% аст. Аз ҳамин 28% агар ба сад гиред, 90% ҳамин тоҷикон сар бар поёнанд. Кани рӯзноманигорои тоҷикон, кани шахсоне ки ба монанди Гуфрон ва обро назди ман мепартоянд, гап мезананд, ман мегӯям: ту ҳамчун журналист навис, ҳақиқатро навис. Ва мегӯяд, ки шумо бадбинӣ мехоҳед. Ман гуфтам: бадбинӣ, бародар, ман намехоҳам. Шумо дар сафорат газет доред, Таджики Россия. Ин газет ягон мақола баровар ба ғайр аз реклама? Шумо чӣ мебароедтон? Имрӯз ки ҳаст ҳоҷи домулло Хайриддин, ки як мақоларо чоп мекунад, дар газетон мемонад. Агар ин мақоларо ки шумо намедонам, газет дар даруни ҳам сафорат маҳкам истад. Бисёр аст проблема. Роҳҳои вазниро ака гирифтана роҳошам ҳаст. Танҳо як роҳ дорад ҳукумати Тоҷикистон, то агар хабар наёбад, ки будани Каромат Шарипов. То имрӯз нест, 17 сол нишастан дар сари яки файрока, яки ҳамчун меҳмон ки ҳаст дар як вохӯрӣ, дар вохӯрӣ ҳатто як ба як бо Раҳмонов нафтам ман, дар як вохӯрӣ ки бо президенти Тоҷикистон ҳамин одам гап занад, ҳамин аст, ин Қосим вай аст, Мавлонов вай аст, Наврӯз вай аст, ин ҳамин одам аст. Дар ҳолат душманони тоҷикон кам мешаванд, ки ин бо дар як маъракае ки роҳбари давлат мекард, ҳамин одам омад, иштирок кард. Ман дар ягон маърака иштирок карда гирифтам? Ҳатто агар бинанд, ки номи ман ҳаст, то дар вақт бояд тамоми чандин одам аз кор мепарад, ки номи бояд нашавад. Душмани тоҷикон мекунад. Чӣ бояд кард, агар ки ин сафи Имрӯз ин ҳукумати имрӯза ҳаст, ҳаракат мекунад, ки ба боло нарасонад, ба ҷаноби олӣ нарасад, ба раиси ҷумҳур, ба лидери давлат нарасад ва ҳеҷ вақт намерасад. Ин кори ман, суханони ман. Ҳатто моро пешниҳод кардам, узбекҳо: биё, бо мо раветон, миллати моро дастгирӣ кун. Қирғизо миллати моро, Озарбойҷон ҳатто маҷбуранд миллати мо хадистед. Дар сатҳи баланди давлатӣ гуфтан ин ҳодиса чӣ шуд? Ма гуфтам, шоҳҳое буданд дар замони Рӯдакӣ, дар замони Фирдавсӣ, онҳо берун аз ин қасрҳои президентҳо буданд, касе ки онҳо гап намезад. Шоҳҳо мурданду рафтанд, қасрҳо монданд, номи Рӯдакии Фирдавсӣ зинда монд. Мумкин ин роҳи дуруст аст, роҳи ман. Ҳамон вақт дар мавриди зиндониё, ё бигӯем ки бисёр аз муҳоҷирони меҳнатии мо, ман дар чанд ҷаласаи додгоҳам ба унвони мутарҷим, переводчик, дидам ва чашмаи худ, ки бештари онҳо бегуноҳ вориди зиндон мешаванд. Дар ин қазия чӣ гуфта метавонед? Ба қисми Дуруст гап занам, маводи мухаддир ном дорад. Аслан новост. Асоси он маводи мухаддир аст, ин дуруст аст. Пура ғайр аз ин ба чӣ ҷиноятҳо? Ин дуруст аст, ҳозир гап мезанам. Ҷиноят аст таҷовуз, ҷиноят аст разбой мегӯем, ҷиноят аст хулиганство, ҷиноят аст дуздӣ, воровство, дуздӣ аст. Лекин 80% тоҷикон бо қисми сбыт наркотик аст. Ин дуруст аст. 2-8. 128 қисми 2-4 ино ҳастанд. Ин ягон пинҳонӣ кардан дар кор нест. Ва ҳатто аз куҷо баёнҳо мегӯяд, кино роҳбар мекунад. Яке аз вазнинтарин рӯзҳои имрӯз дар сари миллати тоҷик корманди коркунони худи бозори Люблино аст, ки худи ин маводи мухаддир аст. Писарбачаҳо маҷбуран метиҳанд, бо арабо мекашанд, мебаранд. Ин роҳбаро ҳастанд. Это есть зона сбыта наркотиков большой партии. Через таджиков дело дальше. И это местное руководство. Одни таджики не виноваты, здесь все ходят. И русские, и киргизы, и узбеки. Это целая интернациональная группа делает. Ну, таджики сидят больше. Вот в чем беда. Посмотрите. Если взять, почти 8 тысяч. По информации, которую мы сегодня имеем, Министерство исполнения наказаний, Минюст называем. Министерство. Ну, поймите, ну как там 7,8? А нашим что не менее там 14 тысяч. А если считать, за 25 лет или 26 лет ежегодно отправляются в тюрьму от 3 до 3,5 тысяч таджикистанцев. Мы на втором месте после Азербайджана, от азербайджанцев. Вы умножаете, эти люди, многие из них получили по 20 лет. Многие получили по... Ну, никак не может, если мы 3,5 тысячи за 3 года, по 50 из них по, считать по 3 года, уже 18 тысяч получается. Многие там умирают. Есть пути выхода из положения. Если мы говорим, человек совершает преступление, и человек, который не совершает преступление. Если мы будем всех под одним ребенком закрывать, тогда в совершении преступления будет больше. Потому что он говорит, все равно мне закроют. Но смотри, как можно таджиков, 12 таджиков закрывать в лице, и в том числе работодателя закрыто, где произвели спиртные напитки. Но людей привезли, ФМС-то знал. Спиртные напитки там, получается, производили сами армянской национальности. И с ним сидят человек, который прилетел ночью, к брату пришел, он тоже получил год и 8 месяцев. Это разве преступление? Давайте наказываем, давайте будем. А за что наказали это 18 таджиков? Что они закрывали бутылку? Он устал от такого жизни. А многие из тех таджиков сами выбирают в тюрьму идти. Сами уже выбирают, устали на самом деле. Потому что пишет в суд нижний, нет, верхний выбирает инстанции, нижние инстанции, Европа, все закрыто. Ни одна бумага по отношению к таджикам не рассматривается. Я знаю почему. Почему, я не знаю. Мы должны обо многом говорить сегодня, но дело в том, что если главная тема наша сегодня миграция, главная тема, как их защищать. Вот в этом есть сегодня главный рычаг, что государство можно использовать Каромату Шарипову. Может, с ее мозгами, может, с окружающими, ничего не страшного. Есть пути выхода из положения. Мы должны отказаться от родственных связей, что независимо он больной, не больной, должен занимать пост. Мы должны отказаться. И в первую очередь мы должны отказаться, уже пора. Не от тех, которые получили гражданство России, двойное гражданство, а самое от должности, есть такой закон в Таджикистане. А самое главное, а брака, кто стал председателем комитета? Какая жена? Давайте научимся, как евреи делают уже. Почему сильное государство евреи, вы знаете? Сегодняшний Таджикистан единственное спасение, ставить надо вопрос, не надо даже разговаривать. Какие не были там ученые его завоевали в Таджикистане. Ваша жена, когда вы женились, вы думали, откуда вы нашли это? Какая она не была предана к Таджикистану, но вы не можете работать в министерском посту. Тем более дипломатическом в других странах мира. Должна быть жена ваша кора. Это так делают евреи. Это сильное государство, надо любить и уважать Израиль в этом плане. Нам пора, надо переходить. Начинаться. Это будет первая задача любого. И даже нынешний президент может делать. Любой президент эту программу даже в будущем ввести при выборной кампании в Таджикистан, он займет и получит такой балл. Потому что все устали. Тогда будет республика. Но надо любить всех народов, которые в Таджикистане, сразу говорю. Он не виноват, что женился, не женился. Надо любить. Короче, бахшиш, як саволи охир фикр мекунам, ҷамъбаст мекунам суҳбатмона. Ин билахира мо дар бисёр шаҳрвандое дорем, ки муроҷиат мекунанд ба хадамоти муҳоҷират ва онҳо дар мушкилот, ки хоси худ доранд, аз суҳбати онҳо мо шумо мегӯем, яъне ба унвони як факт, як шоҳид, як далел. Онҳо мегӯянд, ки мутаассифона дар бисёр мавқеиятҳо ин хадамоти муҳоҷират кори онҳо иҷро карда наметавонад, яъне мегӯянд, статуси онҳо нест. Яъне шумо то чӣ андоза рӯшанӣ меандозед дар ин мавзӯъ? Ман ҳамеша тарафдорам, ки ҷамъиятҳои тоҷикон дар таҳти дӯстии бародарии Тоҷикистон намояндаҳо бояд ҳаракат кунанд. Агар ҳазорон хадамоти муҳоҷирати намоянда берем, дар ҳолати дур будан аз ҷамъиятҳо масъалаи проблемаро мо ҳал карда наметавонем. Проблеми калон аст, проблема, ки шумораи худи мо зиёд аст, шумораи муҳоҷир. Америко, американцам мегӯем, ино 1200, 1130 чанд нафар намояндаи худ дар дипломатӣ доранд. Мо 20-25 нафар дорем. Американцо мумкин 100 000-ам набошанд, туристо дигар омаданд. Мо як қувваи кории калон дорем ва буд намудани чунки ки пайдо нашавад, ин проблема мумкин аст ҳал кардан, ҳатто пайдо намешавад. Аз омадани фарзанд, фарди тоҷик рафтан то он мумкин як масъалаи оддӣ дар дасти хадамот дода шавад, ҳал кардан. Инам роҳ шаст аст. Хадамот бояд як чӣ кунад, ки ҳаракат кунад, ки дар байни ду давлат чӣ қонун, мактубе, ки договор имзо мешавад, ҳамона ҳаракат кунад, тезтар кунад. Вазифаи имрӯзии хадамот чӣ аст? Мана задам, это не проблема хадамот. Мана пулама надодам, инам проблеми хадамот нест. Агар хадамот дар Тоҷикистон ҳар рӯз дар оинаи нилгун ба ғайр аз рақсу бозӣ 2 саат оинаи нилгуни худи ҷаҳоннамо дигарон, ки ин аз қонунҳои Русия ва ин ин аз қонунҳои Тоҷикистон, мо як сол ба як маротиба гап мезанам, ҳама каналҳоро ма тамошо мекунам ва ҳамон экспертҳо биён гап зананд. Имрӯз дуруст аст, фикри муҳоҷир ба шумо расид. Ин дуруст он аст, ки ман ҳам аз ин ӯҳдаи намебаром. Мумкин аз ӯҳдаи вай ман баро, лекин дастони ман ба ҳама ин намерасад. Бале, бахшиш, Каромат Боқоевич, мо ино ки вазифадор шуданд аз тарафи чи Тоҷикистон, давлат, аз тарафи ин мақомоти хадамоти, ҳатто ба онҳо намедонам то то 6000 чӣ қадар маош мегиранд ино. Чигуна аст? Масалан, мошинҳо доранд, то ҷое мерасад, мегӯяд, ки баъзе онҳо ба он маъшуқаҳои худ як мошин бо номрои дипломатӣ мегиранд. Яъне чи? Ман яке аз дипломатҳое, ки барои ҳама маълум буд, ин буд дипломат бо писари худ, ин буд Муҳаммади Эгамзод, пресс-службаи баъдтар бародари вай аз ҳозир Гуфрон, писари амакаш, ино буданд дипломат, номерои сурх доштанд. Дигарон омадан ба консулгарӣ, номерои сурх доштанд. Худ назар намоед, вақте ки пресс-службаи назди сафорат хомӯш аст ва фарзанди вай бо номерои сурх, ки вай корманди сафорат набуд ва худаш ба номерои сурх, ин як оила, як сафорат, як қисми оилавӣ сохта, клановый система создали. Ман леза намекунам ба консулгарӣ, шумо намекунед, аз Каромат Шарифов дур мекашем, мо миллат рафтан гирад. Наша хата с края. Имрӯз ҳаст, вақте мо суҳбат мекунем бо шумо, ки фаҳманд тамоми тоҷикон, чаро ҳамин хел рӯзҳои вазбин ба сари узбекҳои Ӯзбекистон намебиёд. Нест давай, ҳатто дар ҳабсхонае, ки дар худи отделои полиция маҳкам карданд, аввалан мепурсанд: «Кто ты по нации?» «Узбек». «Осторожно, киргиз, таможенный союз, молдаванин, еще виноград остался там, вино надо платить. А это кто?» «Таджик». Ну вот на него занимайтесь, испытывайте свои, значит, возможности, тренируйтесь. И также тренируются сегодня на рынке Люблино. Как это взяли и избили вместо, извините мне, может быть, я так как рассуждаю, как народ рассуждает. Надо тренироваться, видеться в другом месте, а не на тело таджиков. Если в спортзале красивые груши делать, и куда он должен был идти? Хорошо, если закрыли тему, они, а почему-то не собрал экстренном варианте всех руководителей диаспоры, который узнал посольство и информировал, как нам бы дальше бы в других рынках не произошло. Почему не провели подобными? Потому что они говорят, нет, мы хозяева Таджикистана, мы ваши феодалы, а все остальные это вы такие же, как... Подошли ко мне, как Шарипов, такой же, как и любой наш, соответственно, толкатель телеги. Поэтому сегодня хадамот получает $1600 в объеме квартиры, аренду. Есть до 3500 в консульском отделе. Есть другие вещи, которые открыто продают, это все справки. Несоответствие, даже бумага, которую они пишут, не соответствует. Просто человек приходит, говорит, паспорт мог показать, да? Не соответствует. Потому что там написано, что паспорт получил, допустим, в сентябре, ему пришел паспорт, он получил в октябре. И ему начинается одного, почему так? И в наглом образом впиняет человека прямо около консульства. Я обращаюсь к ним, да, посольству. Я им письма отправлял, ну что, ответа нет. Я в одном боюсь сегодняшней жизни своей. Я боюсь не то, что у меня семья. Я боюсь одном, что когда-нибудь мои внуки, находясь в России, будут произносить слово таджик. После мы, когда меня не будет уже. А кто это будет продолжать делать? Что сегодня страшно для Таджикистана? В открытой, даже я с послом, когда сижу, говорю, хорошо, вот вы журналист. Почему вы боитесь со мной вот за столом, посол говорит, состоялся встреча, а пускай гражданина, в конце концов, а сейчас без гражданства, который в чем-то помогает, много ли? Нельзя. Вот и так 17 лет нельзя. Вот я так 17 лет с 28% своей нации я нахожусь. То, что 72%, пускай на меня не обижается, это гости Таджикистана. Вот то, что я в России нахожусь, я с первого дня сказал, что в России я не гражданин. В России, как бы я ни был предан, для них я в гостях нахожусь. Я убедился, буквально 4 забрали паспорт. Ну забрали, забрали. Вы обратили внимание на вчерашнее видео мечеть? Да. Зачем его оправдать? Зачем этого человека оправдать? Это мечеть. Мечеть – это место, где я могу домой не идти, могу мечеть. Мечеть, когда, в конце концов, я буду бегать по всему миру, там будет гроб меня. Что ты творишь, урод? Какая разница, ты капитан, майор, сотрудник ФСБ, МВД. Какое ты имеешь право? Тем более в состоянии, пьяный сотрудник творит чудеса. Его надо было арестовать. Вот такой закон. За подобные вещи превышение власти Таджикистан, если пару людей арестуют, это пошло бы на урок, точнее уроком всем остальным. Спасибо, что нашли время. Мы с вами встретились.